Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Тобови ҷангори вазни миёна UFC Карлос Пратес ба чемпиони вазни худ Ислам Махачев визв дода чунин суханҳо гуфт: «Ма ба Ислам Махачев чунин гуфтаниям. Рости гап, ма барои ӯ аз ҳама рақиби осонам. Гӯштини камару усман аз гӯштини ман дида зуртар аст. Майкл Моралес бошад, ҷисман аз ман дида бақувваттар аст. Барои ҳамин аз дигарон дида ма сабуктарам ва ҳам маро ба замин афтонидан осонтар аст. Биё Ислам, муҳориба зидди маро қабул кун. Барои ту ин муҳорибаи осон хоҳад шуд», гуфтааст Пратес. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Пратес ба Ислам Махачев визафи ғайриоддӣ дод. Одатан ҷангварон худро рақиби вазнин ва ҷиддӣ меноманд. Карлос бошад, ба чемпион гуфт ки ӯ аз ҳама рақиби осон мешавад. Лекин мо шумо медонем ки чӣ қадар Карлос Пратес рақиби хатарнок аст. Ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Чемпиони пешинаи UFC соҳиби камарбанди BMF Чарлз Оливейра бо чемпиони вазни худ Ҷастин Гейҷи барои ду камарбанд ҷангидан мехоҳад. Ман муҳорибаи унвонӣ мехоҳам ва ман фикр мекунам ки ман бояд барои камарбанди чемпионӣ ҷангам. Агар ман довталаби навбатӣ бошам, лекин Ҷастин Гейҷи соли оянда баромад кардан хоҳад, пас мо метавонем ки интизор шавем. Ман ягон ҷо шитобиданӣ нестам ва интизор шуда метонам. Лекин ман боварӣ дорам ки бояд довталаби навбатӣ бошам. Дар муҳорибаи мо дар байни камарбанди BMF ва камарбанди чемпионӣ меистад. Қуввозмоии мо бо Гейҷи аллакай тарихи худро дорад ва акнун ӯ чемпион аст. Дар куҷое ки ӯ ва UFC хоҳанд, дар ҳамон ҷо муҳориба гузаронида метавонем. Ба ман танҳо як занги телефонӣ даркор аст, то ин ки саҳна ва маконро аниқ кунем, гуфтааст Оливейра. Ногуфта намонад ки айни замон маълум нест ки рақиби навбатии чемпион Ҷастин Гейҷи кӣ шуда метавонад. Роҳбари UFC Дана Вайт боз Иен Гериро барои рафторҳояш дар ҷанг зидди Ислам Махачев танқид кард. «Ту имконият пайдо кардӣ ки тамоми умр ин имкониятро интизор будӣ. Баъд ба панҷум раунд баромада ба рақиб даст дода ӯро ба оғӯш мегирӣ. Ин корҳоро ту метавонӣ ки баъди гирифтани камарбанд кунӣ. Медонед, ӯ шояд дигар ягон вақт чунин имкониятро пайдо намекунад ва бо эҳтимоли калон ӯ дигар ягон вақт зидди Ислам Махачев ҷангида наметавонад. Ана худи Махачев бошад дар охири карьераи худ яке аз бузургтарин ҷангварон дар ҳама замон шуда метавонад ва шояд ҳатто бузургтарин ҷанговар. Ту дар як раунд 5 дақиқа вақт дорӣ ки ҳар як сонияи ин вақт хеле муҳим аст. Ин сонияҳоро барои таъриф кардани рақиб сарф накун», гуфтааст Вайт. Дӯстон, ростӣ ба назар чунин мерасад гӯё ки Дана Вайт дар ин муҳориба бохти Махачевро мехост, чунки бори дуюм аст ки Дана Вайт Иен Гериро чунин танқид карда истодааст. Худи шумо чӣ фикр доред? Фикрҳои худро нависед. Мо бошем ҳозир суханҳои Махачевро аз интервюи наваш пешкаши шумо мекунем. Рекорди Силваро гузаштем, лекин боз дигар рекордҳо ҳастанд. Рекорд дар муҳорибаҳои унвонӣ аст, лекин ин нишондоди хеле калон аст. Пеш аз якум муҳорибаи унвонии худ ман 10 муҳориба гузаронидам. Ана рекордсменҳо дар муҳорибаҳои унвонӣ бошанд, аллакай баъди 3-4 муҳориба барои камарбанд ҷангиданд. Ҳозир дар вазни ман довталабони хуб ҳастанд. Фикр мекунам ки дар пеш барои ман боз 3 муҳорибаи вазнин ва дурахшон ҳаст, гуфтааст Махачев. Ва дӯстон, аз ин суханҳои Ислам фаҳмида мешавад ки ӯ боз 3 муҳорибаи дигар гузаронидан мехоҳад ва ғалабаҳои пайдарҳами худро 20 кардан мехоҳад. Ба фикри шумо ӯ ин корро карда метавонад ё не? Фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.